баъди ҷорӣ шудани мобилизатсия дар Федератсияи Русия чанд нафар сокинони ин минтақа ба вилояти Суғд омаданд то ҳатто ба масъулини хадамоти муҳоҷират дар вилояти Суғд муроҷиат карданд ки кадом намуди ҳуҷҷатҳоро барои қабул шудан ба кор дар вилояти Суғд омода намоянд. масъулини хадамоти муҳоҷират дар вилояти Суғд ба 5 нафар сокинони Федератсияи Русия маслиҳат доданд то тариқи қонунӣ дар ин минтақа ба кор қабул шаванд. баъди эълон намудани мобилизатсия дар Федератсияи Русия гурӯҳи ҷавонони ин кишвар ба вилояти Суғд омаданд. ин ҳолат давоми 2 ҳафтаи охир бештар ба назар мерасад ва ҳатто дар меҳмонхонаҳо барои қабули онҳо ҷой намеёбанд. шаҳрвандои худи Федератсияи Русия ба ҷумҳурии Тоҷикистон омода шуданд. албатта баъз аз оне ки дар давоми ҳамин ҳафтаи охир шаҳрвандоне буданд, шаҳрвандони Федератсияи Русия ки ба мо муроҷиат карданд барои кушодани мисол баъзева ё ки барои гирифтани карти иҷозат ба кор метавонанд чӣ хел кадом намуди ҳуҷҷатгузориро кардан дар кор ва мо метавонем барои фаъолият кардан, яъне албатта муроҷиат карда истоданд. алҳол не ки айни ҳол ягона нафар аз шаҳрвандоне ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон ё ки дар ҳудуди вилояти Суғд ҳастанд барои гирифтани карти иҷозат ба кор муроҷиат накарданд. нагирифтанд то аммо пурсида истоданд ки чӣ бояд кор кунанд. алексей зодаи Федератсияи Россия аст. баъди эълони мобилизатсия дар кишвараш ба Тоҷикистон омад. вай ҳоло 1 ҳафта мешавад ки дар шаҳри Хуҷанд зиндагӣ мекунад. мегӯяд ки баъди вазъи ба амал омада маҷбур гардид ки тарки ватан кунад. ҳоло давоми 3 моҳи оянда ҳамчун меҳмон зиндагӣ мекунад. пас аз вай тақдираш чӣ хоҳад шуд маълум нест, зеро алексей ҳоло нақшаи ояндаашро тарҳрезӣ накардааст. Я рад, что в данной ситуации, наверное, ни для кого не секрет, что у нас очень интересная ситуация сложилась. Я очень рад, что ваш народ так тепло откликнулся на эту проблему, так скажем. Вот. Я рад, что независимо от того, у кого какой-то был опыт жизненный у нас там, то есть люди всегда пересекаются. Я всегда говорю так, что земля круглая и очень тесная на самом деле. В связи с этим человек, когда общается, он должен понимать, что если он закладывает доброе, то добро к нему возвращается. И это не стоит никаких денег. Я это говорю для тех людей, которые сейчас может обуздать желтый дьявол. Люди, забудьте об этом, потому что добро всегда вернется, и вас всегда будет судить то, что находится над нами. Бог, он всем судья, и он все расставит всегда на свои места. фармони президенти Федератсияи Россия Владимир Путин санаи 21 сентябр таҳти рақами 647 ба имзо расид ки он дар бораи мобилизатсия мебошад. ин фармон ба шаҳрвандони Федератсияи Русия алоқаманд мебошад ва ба шаҳрвандони хориҷиву бешаҳрванд дахолат надорад. аммо сокиноне ки соҳиби ду шаҳрвандӣ мебошанду дар қайди комиссариятҳои ҳарбии шаҳру ноҳияҳои Россия ҳастанд таъсири худро мегузорад. он шаҳрвандоне ки ду шаҳрвандӣ доранд собиқ кормандони мақомотҳои қудратӣ ҳастанд ва собиқ аз мақомоти қудратӣ кор кардану вобаста аз оне ки дар кадом давлат кор кардагӣ бошанд ва он шаҳрвандоне ки хоҳ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ё хоҳ дар Федератсияи Русия донишгоҳҳои олиро хатм карданду ҳамчун афсари мустаъфӣ ҳастанд ва агар онҳо дар қайди яъне комиссариятҳои ҳарбӣ дар вақти гирифтани шаҳрвандӣ агар гузошта шуда бошанд, албатта инҳо ба ин сафарбаркунӣ ҷалб карда мешаванд. ба мобилизатсия ё худ сафарбаркунӣ аввал шаҳрвандони Федератсияи Россия ҷалб мешаванд ки онҳо кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бошанд. сипас кормандони мустаъфӣ ки дар мақомотҳои қудратӣ кор карданду хизматро ба ҷо оварданд сафарбар хоҳанд шуд. дар марҳилаи дигар сокинони ду шаҳрвандӣ ки онҳо дар қайди комиссариятҳои ҳарбии Федератсияи Русия ҳастанд сафарбар мешаванд. дар ҳоли ҳозир баъди эълони мобилизатсия дар Федератсияи Русия шаҳрвандони ин кишвар ҳамчун меҳмон ба Тоҷикистон низ ворид шуда истоданд ва то рафт шумораи онҳо меафзояд. аз раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти Суғд мегӯянд ки 2 ҳафтаи охир қабули меҳмонони рус ҳам аз фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд ва ҳам истгоҳи роҳи оҳан бештар ба назар мерасад. гузурши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.